салом алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мо чун дар расонаҳо мебинем ки ин қадар мардуми Афғонистон дар як ҳолати бисёр вазнин ҳастанд, мардум бисёр саргардон ҳастанд ва танҳо ба ҳама мардуми сарзамини Афғонистон, ба мардуми аҳолинишин ки аслан мардуми бегуноҳ онҷо қарор доранд, сабру таҳаммул мехоҳем ки худованд нигаҳбонашон бошад. ин қадар ҳолу вазнинӣ масалан мо мардуми афғонро мебинем, бояд имрӯз шукрона аз тинҷиву оромии ин сарзамини тоҷикистони азиз кард ва бояд бигӯем ки ҳамарӯза чун мо мебинем ки ин қадар ҳолати Афғонистон ки рӯзторӯз вазнин мешавад, мардум сарсону саргардон ҳастанд, боз ҳам даст ба дуо мебардорем ки худованд дар паноҳи исматаш нигаҳдор бошад. Худованд ба ҳама мардуми Афғонистон сабру таҳаммул диҳад. Худованд нигаҳбонатон бошад.